Яром романдистен шумо. Салом тамошобинони гиромӣ. Имрӯз ҳаво беҳад гарм. Дадаш гуфтанд ки баъди 15 дақиқа мебиём. Нилуфар хурсанди шоди берун биромадем гуфта. Калид нагирифтем ҷанона. شما چی خوردستین؟ Яка. چی خوردستین شما؟ Дадаш машину? نه کلیتا نگرفتیم کو. А не дадаш. کنی داده شما ده. тамошобинони гиромӣ мехоҳам аз шумо як чиз пурсидан. Шумо ҳам агар ай мағоза тухм харида биёрен ҳама хел мешӯен шуна ё ки чиқа гум ҳама хел мемонен шуна дар яхдон. Ман пеш вақт дар яхдон намемондам, ҳама хел мешуштаму дар ҳамин падаколник мемондам шуна. ҳози яку дар яхдон мемонам шуна. Лекин вақте ки дар падаколник мемондам шуна ҳечи намешудам. Хайрият ки ва ҳози бошад акнун чиқа гум яхдонда мондестам шуна. мо ҳама вақт тухмҳои S1 мегирем. Шумо медонед ки ҳамин S1 чӣ маъно дорад? Агар ки донед дар комментария нависед. Ҳамаша ман шушта мондам, ҳози хушк шаванагар баъд яхдонда мемонам. Куҷо рафтем? меғалтен ози. вай ҷоруб тунамонина-ку. мон вая ҷонона. дадаш машинашонро намешунанд. Здрасте. Нилуфар дада мана як бор мошинда шинонанд гуфта. Ақафои дадаш давида меброяд. Бо дадаш мошинда мешинонанд шуна. баъд хона дуромада баъд рафта хоб мера худаш. хурсанд. тамом? рафтем ака? рафтем. нарас вая. замбура киш гуфтестед? во нагазад замбура. эй ҳамин пашаҳо. шумо гул кандин? большой будай. шумо чӣ кардестед инҷа?
нарасм шам. Баба, ты можешь не выйти так? Чирки накни, да, достаточно. Это нет. тамошобинони гиромӣ, имрӯз ман барои хӯроки нисфирӯзӣ ана ҳамин намуд картошкаҳо тайёр кардам. бениҳоят зебо шудагӣ, ба фикрам бо бамазза шудагӣ бисёр дар тафтон тайёр кардам. селёдка кати имрӯз бо селёдка мо бо 2 ҳафта пас. ҳа шумо чӣ мехоҳед? шумо чӣ кардем? Мана Нилуфарам имрӯз каша кардаем. Чӣ қадar бамазза буда. бамазза мана нағз пухтагӣ, беҳад нағз пухтагӣ. бо агар ки ба ҷои амхел равған дар ҳар як ҳамин қабаташ нилфар ҷуша нилфар агар ки дар ҳар як қабаташ бо агар ки гӯшт монен ҳам ҳасиб монен ҳам бисёр бамазза мешавад, ё ки ҳамин хел ҳар як қабаташда якта сливочное масло ё ки панир ё ки помидор ҳамин хел монен бо бамазза мешудагист. боварӣ дорам ки чӣ ба дастона мезанед. Мана вақте ки дар вай влог нишон додам ҳамин селёдкаро ва пурсидам ки кӣ бо дӯст медоранд, бисёр кас нависонданд ки моям дӯст медорем селёдкая бо пиёз дӯст медорам. мо ҳамин хел селёдкаро алоҳида тоза кардагиша мегирем. ва бо бисёриҳо пурсиданд ки селёдка чӣ? селёдка ана ҳамин хел моҳие ки намакда тар кардагӣ. агӯен не Нилуфар намехӯрад. ҳамин хел мегӯд ки те не ки худаш намехӯрад. каша бас каша он рафтем ака обед кунема дадаш да ош мехӯрем. бамазза будай картошка. имрӯз ман ҳасиб тайёр кардам, яъне калбаса. ин ҳасибро бо гӯшти мурғ тайёр кардам. ман ҳасибро аввал дар мультиварка ҷӯшондамша, баъд хунук кардамша. ҳозир хунук шудагӣ акнун бояд ки дар яхдон монемша бо як 5-6 соат истад. ҳозир шаб то саҳара агар ки истад ба фикрам боз хубтар мешад. якум бор ман кардам ин намуд ҳасибро ва рости гап видео накардам барои он ки барои ҳасиб тайёр кардан вай дар кор. пакет барои ки дар тафтон мепазанд, яъне пакет для запекания ҳаст. ҳамон хел пакет ман надоштам. шобинони гиромӣ, агар ки шумо низ хоҳед ҳамроҳ боз ана ҳамин хел ҳасиб тайёр мекунем. ҳатман дар комментария нависед. ва агар ки шумо ягон бор тайёр карда бошед ҳасиб, боз дар комментария нависед. ҳасибро боз бо гӯшти на танҳо мурғ, бо гӯшти гов низ тайёр мекунанд. насиб иншоллоҳ боз бо гӯшти говашам тайёр мекунем ҳамин хел ҳасибро. ана ҳамин хел шуд. ҳатман пагоҳ шавад агар бурида мебинем ки кани дарунаш чӣ хел шудагӣ. ва агар ки боз дар субҳона бо тухм ҳамин ҳасибро бурида дар равған сурх кунем, агар боварӣ дорам ки бисёр бамазза мешавад. тамошобинони гиромӣ, ҳасибе ки тайёр кардем ман буридамша ҳозир дарунаш ана ҳамин хел шудагӣ. ва ман равғанда сурх мекунам шуна ҳозир кани чӣ хел мешавад. лекин намедонам рости гап маззаш чӣ хел. намин хел дарунаш.
was flying.